дар ҳоле ки ширкати ҳавоии Ямал қасд дорад аз тариқи додгоҳ қаромат ёки хисороти воридаро аз давлати Тоҷикистон бигирад, чаро рақамҳои мушаххас оварда намешавад? ширкати Somon Air Тоҷикистон ҳам мизони хисороти худашро эълон накарда. Ба андеши шумо чаро? Отвечать за такие действия компании, конечно, очень трудно комментировать, потому что у них своя... аз номи ширкатҳои ҳавоӣ суҳбат кардан душвор аст, зеро ҳар кадоми онҳо мақсадҳои худро доранд. ман таҳдиди ширкати Ямалро дар бораи аз тариқи додгоҳ рӯёнидани зарарҳо як баёнияи авомфиребона медонам, зеро онҳо ҳанӯз ба таври доимӣ ба Тоҷикистон парвозҳо анҷом намедоданд. Чӣ гуна метавонанд зарарҳои зиёд дида бошанд? рӯшан нест ки дар додгоҳ зарар дидани худро чӣ гуна исбот мекунанд. дар ин баҳси парвозҳо миёни Тоҷикистону Русия воқеан ширкати Somon Air хисорот дидааст, зеро ин ширкат аз рӯи ҷадвали тасдиқшуда ба шаҳрҳои Русия парвоз анҷом медод. ба фикрам Somon Air ба хотири аз даст надодани мусофирон ба додгоҳ шикоят намебарад. ин амр метавонад ба обрӯю эътибори ин ширкат таъсири манфӣ гузорад. Связанных с полетами, это означает повлиять в том числе на настроение пассажиров по другим рейсам. музокироти ҳайатҳои Тоҷикистону Русия ҳудуди 2 ҳафта аст идома дорад, вале ҷонибҳо наметавонанд ба як мувофиқа берасанд. ба назари шумо чаро? чӣ мушкиле ҳаст ки онҳо наметавонанд роҳҳои ҳалли онро пайдо кунанд? Ну, мы можем говорить о разных причинах. дар ин ҷо ду нерӯи нобаробар бо ҳам рақобат мекунанд. русия як кишвари абарқудрат аст, Тоҷикистон як кишвари кӯчак ва аз лиҳози иқтисодӣ нисбат ба Русия заиф аст. танҳо мақомоти Кремл метавонанд бо роҳҳои сиёсӣ дар ҳалли ин мушкил кӯмак кунанд. дар акси ҳол ҷонибҳо наметавонанд дар ин масъала ба мувофиқа расанд. Те стороны, которые сейчас ведут диалог, они не договорятся. ба ҳар сурат шумо фикр мекунед ки Тоҷикистон маҷбур аст ки ба ҷониби Русия гузашт кунад? Скорее всего, да, потому что... бале, зеро аз ин таҳрим Тоҷикистон бештар осеб мебинад. ба андешаи ман вазорати нақлиёти Тоҷикистон маҷбур мешавад ба Русия гузашт кунад ва аз масъалаҳое ки розӣ нест мувофиқат намояд. на который не хотел пойти. аз қатъ шудани парвозҳо миёни шаҳрҳои Тоҷикистон ва Русия бештар киҳо азият мекашанд? ҷониби Тоҷикистон ё ҷониби Русия? Я думаю, что там не менее 80-90%. бо назардошти он ки 86 то 90% мусофирони парвозҳо миёни Тоҷикистону Русия шаҳрвандони Тоҷикистонанд, сокинони кишвари мо бештар зарар мебинанд. бештар аз ҳама муҳоҷирони корӣ ва соҳибкорон аз қатъи парвозҳо осеб мебинанд. Он становится дороже. То есть надо искать обходные пути.